салом, як хабар. пас аз қариби як ҳафтаи дигар хонандагони мактабҳо дар тоҷикистон ба таътили тира муҳим мебароянд. таътили хонандагон аз 1 то 10 ноябр идома хоҳад ёфт. дар ин бора ба Азия Плюс сардори маркази матбуоти вазорати маориф ва илмии ҷумҳурӣ Наврӯзи Мирзо хабар дод. ба таъкиди ӯ то санаи 31 октябр мебояд дар тамоми мактабҳои ҷумҳурӣ натиҷаи чоряки аввал ҷамъбаст гардад, то хонандагон тавонанд ба таътил бароянд. дар рӯзҳои таътили тирамоҳӣ ба қавли Наврӯзи Мирзо хонандагони мактабҳо ба озмунҳои илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи сопидонои китоб аст омода хоҳанд шуд. бояд гуфт ки дар Тоҷикистон хонандагон дар як сол 4 маротиба дар фасли тирамо, зимистон, баҳор ва тобистон ба таътил мебароянд. дар мавриди таътили зимистон набошад, сухангӯи вазорати маориф дақиқ чизе нагуфт ва танҳо илова кард ки дар ин хусус тағйироте ворид нагардидааст ва тамдид кардани муҳлати таътили хонандагон аз обу ҳаво вобаста хоҳад буд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм канали мо мутолиа кунед.